Лавров: кишварҳои Осиёи Марказӣ мустамлика нестанд. Назарбоевро аз сарқонуни Қазоқистон хат кашиданд. O'zbekiston ба давлати иттиҳодӣ дохил шудан намехоҳад. Сергей Лавров, вазири умури хориҷаи Русия, дар матлаби худ Русия ва Осиёи Марказӣ 30 сол дар роҳи дӯстӣ ва ҳамкорӣ, ки дар российская газета нашр шудааст, чанд изҳороти хеле ҷолиберо баён кардааст. Баръакси баъзе кишварҳои ғарбӣ, Русия минтақаи Осиёи Марказиро майдони бархӯрди геополитикӣ дар рӯҳияи консепсияи мустамлакавии бозии бузург намеҳисобад. дар робита ба ин мо танҳо аз ҳамгироии афзояндаи дохили минтақавӣ, мулоқотҳои мунтазами машваратии сарони кишварҳои Осиёи Марказӣ истиқбол мекунем, навиштааст ӯ. Лавров ҳамчунин қайд мекунад, ки гӯё миёни Русия ва кишварҳои Осиёи Марказӣ дӯстӣ вуҷуд дорад, аммо вобастагӣ нест. Мо наметавонем аз он шод шавем, ки бо тамоми кишварҳои Осиёи Марказӣ муносибатҳои шарикии стратегӣ ва бо аксарияти он иттифоқчӣ ҳастем. ҳамкории мо аз иқтисодиёт сар карда то робитаҳои маданию гуманитарӣ ҳамаҷониба аст. муносибатҳои ҳамоҳанг, баробарҳуқуқ ва мутақобилан судманди мо намунаи равшани он аст, ки ҳамкориҳои байнидавлатӣ дар асри 21 чӣ гуна бояд бунёд карда шаванд. хоҳиши тарафайн барои тавсея ва амиқтар кардани ҳамкориҳои мутақобилан ғаникунанда мавҷуд аст, гуфт ӯ. Извините, пожалуйста, вы как-то, наверное, должны все-таки уважать хозяев, ладно? Да, пожалуйста. Во всех смыслах. пас аз рӯйдодҳои моҳи январ дар Қазоқистон, режими Токаев ҳама гуна зикри Нурсултон Назарбоевро дар қонунгузории кишвар лағв кард ва ислоҳоти конститутсионӣ анҷом дод. нақши таърихии президенти нахустин ба ҳама маълум аст ва ба тасвиби алоҳида дар сарқонун ниёз надорад. мегӯяд гурӯҳи корӣ оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни асосии Қазоқистон. Марат Башимов, узви гурӯҳи корӣ оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба сарқонуни Қазоқистон рӯзи 4 май гуфт: дар чаҳорчӯби ислоҳот ҳама меъёрҳо дар бораи президенти нахустин Нурсултон Назарбоев, мақом ва ваколатҳои ӯ аз қонуни асосии Қазоқистон комилан хориҷ карда мешаванд. илова бар ин, ворид кардани 56 тағйирот ба 33 модда ба қонуни асосии Қазоқистон дар назар аст. бар асоси онҳо дар 20 қонун тағйирот ворид карда мешавад. тағйироте ки гурӯҳи корӣ омода кардааст: барқарорсозии додгоҳи конститутсионӣ, ки соли 1995 барҳам дода шуд; манъи узвият дар ҳизби сиёсӣ ва наздикони ӯ аз ишғоли мансабҳои баланди сиёсӣ ва мансабҳои ғайридавлатӣ; бахши тағйирот дар ҳайат ва фаъолияти парлумон; низоми интихобот ва ба қайдгирии ҳизбҳои сиёсӣ; дар манъи ҳукми қатл ва моликияти замин дар бар мегирад. Уважаемые делегаты съезда, вы знаете, что чуть больше месяца назад в послании коршиносон қайд мекунанд, ки ин ислоҳотҳо ошкоро бо ҳадафҳои популистӣ қабул шудаанд. тағйиру иловаҳо ба сарқонун дар кишварҳои Осиёи Марказӣ як ҳодисаи маъмулист, ки як диктатори аз ҷониби мустамликадори рус таъин шуда дигарашро иваз мекунад ва ҳар дафъа қонуни асосиро мувофиқи худ ислоҳ мекунад. Очень важный момент – это соглашение в области образования. Согласен. Филиалы ведущих российских вузов, там вот ваш знаменитый физтех, НТИ, Бауманское училище. Хотел бы в начале нашей встречи вазорати умури хориҷии Ӯзбекистон аз паёми хабаргузории русии Спутник дар бораи эҳтимолӣ пайвастани ин кишвар ба иттиҳодӣ, ки ҳоло Русия ва Белорусро дар бар мегирад, ба хашм омад. И пытаемся выстроить единое союзное государство на новых принципах, чтобы никто не был в обиде. рӯзи 28 апрел раис ҷумҳури Беларус Александр Лукашенко дар мулоқот бо губернатори вилояти Воронежи Русия Александр Гусев изҳори итминон кард, ки ҷумҳуриҳои собиқ шӯравӣ ба давлати иттиҳодӣ мепайванданд. дар навбати худ, портали русии Спутник дар бораи Ӯзбекистон ва Тоҷикистон бо тақрибан як сарлавҳа Лукашенко ворид шудани Тоҷикистонро ба давлати иттиҳодӣ пешгӯӣ кардааст ва Лукашенко пайвастани Ӯзбекистонро ба давлати иттиҳодӣ пешгӯӣ кардааст хабар нашр кард. А Туркменистан, Узбекистан и Таджикистан, я думаю, в силу своей необходимости, прежде всего экономической,
тоже присоединятся. дар ҳамин ҳол спутник Ӯзбекистон суханони Лукашенкоро аз як мусоҳибаи моҳи феврал овардааст, ки дар он тасмим гирифтааст, ки Ӯзбекистон ва бархе аз кишварҳои пасошӯравӣ метавонанд пас аз 15 сол бахши аз давлати иттиҳодӣ гарданд. баъзе нашрияҳои хориҷӣ иддао доранд, ки дар матолиби маводҳо бо воқеият ва беғаразанд такрори изҳороти беасоси роҳбарони алоҳидаи кишварҳои хориҷӣ дар мавриди тавсеаи давлати иттиҳод ва пайвастани Ӯзбекистон ба он идома доранд, омадааст дар хабари Вазорати умури хориҷии Ӯзбекистон. ҷумҳурии Ӯзбекистон бо мақсади таъмини истиқлолият ва соҳибихтиёрии кишвар, ки танҳо ба манфиатҳои миллӣ асос ёфтааст, минбаъд низ роҳи интихобкардаи рушди мустақилро устуворона идома хоҳад дод, таъкид карданд дар Вазорати умури хориҷӣ. Уроки, о которых здесь много говорили, должны извлечь, простите за это, и прежде всего Узбекистан. ёдрас мекунем, ки рӯзи 10 январ дар нишасти сарони созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ раис ҷумҳури Беларус гуфта буд, ки аз бӯҳрони моҳи январ дар Қазоқистон бояд пеш аз ҳама Ӯзбекистон ибрат бигирад, зеро созмон диҳандагони ошибҳо ба Ӯзбекистон низ бо чунин чашм менигаранд. баъдан ҷониби Ӯзбекистон ба таҳдидҳои дастниҳоди Русия Лукашенко вокуниши шадид нишон дода, изҳороти ӯро беасос хонд. Kuni kecha ba'zi davlat rahbarlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Qozog'istondagi bo'lib o'tgan voqealarga saboq chiqarishi lozimligi haqida asossiz bayonot bildirdi.